Салом алейкум шерои нар, чӣ хеле хубен саломатиётон ништиякай. Бародарҷоно чӣ хеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтистае ки бениҳоят конкурси бомбай. Дар конкурси мо 3 мерседесай 50 дига конвертҳои пулияй бародарҷоно, кадоме ки билет бисёр харидорӣ мекунад, 1 некси падаркай. Шумораи билетомон 4000 билетай бародарҷоно, нархиш 250 рублай бародарҷоно. Ина картаи Сбербанк WhatsApp, ина картаи Душанбе Сити бародарҷоно. Инами номеро ҳам WhatsApp дора, ҳам Сбербанкай, инаи Душанбе Сити бародарҷоно. Суми тоҷикӣ қати 250 рублаш 40 сомони тоҷикӣ меша бародарҷоно. Ҳаракат кунед. Баъд амо одамое ки видеои мара тамошо мекунед, мақсад лайк мемонен, комменти нағз менависен, мақсад мухлиси репои маен. ҳамин видеоро аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам падилитсия кунем, дар друзиётон роӣ кунем ки штоби мо тезтарак билетомон ба савдо барава ва мо бозимона сар кунем. 3 шуморо соҳиби мерседес кунем ва 1 шуморо соҳиби некси 50 дига мухлисман соҳиби конвертҳои пулӣ кунем бародарҷоно. Иншоаллоҳ мерем треки нави мара гӯш мекунем. Аётон наброрен, видеоро падилитсия кунем. MCN Records, Brown Boy, Dirty Eyes. Yeah, Mr. Elon. Занг мезанам намебардора қичоқи удай, хела хирсанди дора барои ки напартуфташа. Хирсанди долга намера, рӯзе мемони то қабад у вақт дер меша, дига намеёбӣ мара. Ку ҳаму ишқе ки фақат наздик бидак бо ма, ку ҳаму нағзбиние ки дур намешидак. Айма да ишқим устувор бидим, хиёнат набудак. Байндааги ҷое шамул шиди тиракадак бера. Ҳа барои сун шида доди ай даст дихтарира, барои асе пичка шида хо рафти қичоқи уда. Кани кумада габзан тиракадом дигонат бурда, кани кумада габзан китида ягувар додак. баъде суми калона диди пахот кат алишид, ту чӣ хе нафаҳмиди да дили дига кас ҷошид. орзуи фатара мекарди ки насибит шава, дига ту дихтар нести, фата насибит намешава. Ти худат медонисти ай аввал дӯстат медорам, хиёнатамада ту карди ки ман намебардоштам. сигарети дастат махолкаш ҳоли месӯзонад, аму ягувари дастат ғарқи хун мегардонад. хабаре домад фаҳмидим ки ту ҳомила шиди, отаю гудаки ай банкир ё ай ҳаромкорӣ. дугонаҳое ки қатишон да опера шинос шиди, боло донисти ай дугонаҳои давраи мактабӣ. кори ту шабо да клуб рақсу то доданай ку, ҳаму дугонаҳои месни тира ай ма дур кардан ку. ку ҳаму ёброй пешинад ки барои вай мара партофти кудаги ҷое ки барои вай ту мемурдӣ. ӯзи шалава шидай трасави ки раҳу кучае ки ягон мошин манкена ту саҳара буд кина курша. ҳаму суми ҳароме ки барои кайф мегири, да ки расходиш мекини да кудак ё да наркомани. круги ту ҳози кие алкашутаи подвалодаги ҷо нархи ту қиматай да клуб ё да казино. дига даршид наметони абрадни хита гардони, ранги рӯзои аввала қати дугонаҳот боши. бе ҳамура магар биёй ҳичка намехоҳад тира, падару модари ту барнахохадаги анта ёд кардасти ишқе ки байни ма ва ту да буд. ҳамаш гуноҳи туае ки ту кардишон нобуд. аки бира бараҳе ки баргаштанаш номаълумай, номи ту да дасти чапам каксу чараҳо монда. медонам гӯшам кардасти да гапам гиря дорӣ, бефоида гиря наки баргашта ту наметонӣ. бира дугонаги ки қати касе номта бад кад, бира биги одамера ки да номуси ту даст зад. ойлаву дини покат айтеру гардондагиян, дажа ёброй пешинат дига тара намехоҳам. ки чӣ хе да пеши ва ё мара додар мегуфтӣ, ту чӣ хе тонистӣ ки номуста барои сум додӣ. мехоҳӣ баргардӣ назди касе партофтиша, афсӯс ки хато кардӣ ӯ дига намехоҳад та.